яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ин мутобиқ гардонидани роҳҳо ба меъёрҳои ҷаҳонӣ ва таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳҳои мошингард мебошад. ҳукумати мамлакат ҷиҳати ноил шудан ба ҳадафи то соли 2030 ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон лоиҳаҳои зиёди давлатии сармоягузориро бо ҷалби миллиардҳо сомонӣ амалӣ гардонида истодааст. 21 декабри соли 2021 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ироаи паём ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид намуданд ки барномаи таъмин намудани рафтуомади бемаъмунияти мусофирон ва ҳамлу нақли молу муҳассилот дар тамоми фаслҳои сол байни минтақаҳои кишвар, инчунин раҳоӣ бахшидани мамлакат аз бунбасти коммуникатсионӣ ва ба кишвари транзитӣ табдил додани он 59 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи 24 миллиард сомонӣ амалӣ гардида 2400 километр роҳ, 326 пул, 6 нақби мошингузар ва 219 километр роҳи оҳан сохта ба истифода дода шуд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар заминаи сиёсати созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати беҳтар гардонидани ҳолати роҳҳои мошингард дар пойтахт кӯшишҳои зиёде ба харҷ медиҳад. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар аввалин баромади худ ки зимни маросими муаррифии ҳайати нави роҳбарикунандаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе нақшаҳои мукаммали рушди инфрасохтории пойтахтро муаррифӣ кард, таъмиру таҷдид ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ намудан ва дар ҳолати хуби техникӣ нигоҳ доштани роҳҳоро самти сеюми фаъолияти мақомот арзёбӣ намуд. давоми солҳои 2017-2021 дар баробари воридоти автобусҳои нав, таъсиси хатсарҳои нави мусофирбарӣ, роҳандозии хизматрасонии автомобилҳои сабукрави таксӣ, аз навсозии истгоҳҳои нақлиёти ҷамъиятӣ, ифтитоҳи корхонаи истеҳсоли автобусҳо, амалӣ намудани лоиҳаи пардохти электронии ҳаққи роҳгиро дар нақлиёти истифодаи умум, таҷдиду васеъсозии роҳҳои мошингард низ аз ҷумлаи дастовардҳои соҳаи нақлиёти Душанбешаҳр ба шумор меравад. муассисаи давлатии раёсати сохтмон аз навсозӣ ва таъмири роҳу кӯпрукҳои шаҳри Душанбе бо назардошти нақшаю чорабиниҳо оид ба таъмиру аз навсозии роҳҳои автомобилгарди шаҳри Душанбе муддати солҳои 2017-2021 дар иншооти зиёди роҳсозӣ корбарӣ кард. 28 апрели соли 2017 бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои навсозии роҳи мошингарди кӯчаи Муродулло Шерализодаи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе оғоз гардид. таъмири роҳи мошингарди кӯчаи Муродулло Шерализода дар асоси иқдомҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Элит Стройсервис анҷом дода шуд. роҳбари давлат ва раиси шаҳри Душанбе аснои шиносоӣ бо тарҳ ва нозукиҳои лоиҳавӣ барои ҳарчи зудтар ва бо сифати баланд анҷом додани корҳои таъмиру таҷдиди роҳҳо ҳидоятҳои муфид доданд. дар асоси лоиҳа 9 кӯчаи таъмирталаби шаҳри Душанбе аз тарафи ҷамъияти мазкур навсозӣ карда шуд ки 141 000 метри мураббаъро дар бар мегирад. дар ин айём аз ҷониби ҷамъияти саҳомии пӯшидаи заводи асфалту бетон навсозии роҳҳои 10 кӯчаи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе бо дарозии 15 километр ҷараён гирифт. муассисаи давлатии раёсати сохтмон аз навсозӣ ва таъмири роҳу кӯпрукҳои шаҳри Душанбе давоми соли 2018 дар 10 иншооти роҳсозӣ корҳои зеринро ба анҷом расонид. аз навсозии кӯчаи Мирзо Турсунзода, аз навсозии роҳи автомобилгарди Партовгоҳи шаҳрӣ, таъмири асосии роҳи маҳаллаи Чортути ноҳияи Сино, таъмири асосии гузаргоҳи якуми кӯчаи Неъмат Қарабоеви ноҳияи Фирдавсӣ, таҷдиди хиёбони Рудакӣ, таъмири асосии кӯчаи Аҳмади Дониш ва кӯчаи Айнӣ, аз навсозии гузаргоҳ кӯпрук дар бориши кӯчаҳои Шерализода ва Ғуломов бо хиёбони Сино ва аз навсозии роҳи автомобилгарди маҳаллаи Қаротегин. аз навсозии роҳи автомобилгарди Партовгоҳи шаҳрӣ ҳам яке аз иншооти анҷомёфта дар соли 2018 ба шумор меравад. дар баробари асфалтпӯш кардани роҳи автомобилгарди Партовгоҳи шаҳрӣ ҳамзамон пиёдароҳҳо низ мунфарш карда шуд. дар ин роҳи мошингард унсурҳои роҳсозӣ аз қабили васли аломатҳои бехатарии ҳаракат дар роҳ, равшонигардонӣ ва ҷойгузории ҷойборҳои обпартои канори роҳ низ бо сифати баланд анҷом дода шуд. ҳамин тавр давоми соли 2018 дар ҳудудҳои маъмурии шаҳри Душанбе роҳҳои автомобилгард дар масоҳати наздики 20 километр аз навсозӣ гардида мавриди истифодабарӣ қарор дода шуданд. дар давоми 5 сол дар шаҳри Душанбе аз ҷониби раёсати сохтмон аз навсозӣ ва таъмири роҳ кӯпрукҳои шаҳри Душанбе дар 163 километр роҳҳо корҳои сохтмон аз навсозӣ гузаронида шудааст. таи 5 соли охир оид ба масъалаи таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт, корҳои сохтмон аз тибқи лоиҳаҳои пешниҳодшуда аз ҷониби ташкилотҳои лоиҳакаш ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Автострада, корхонаи воҳиди давлатӣ оид ба
лоиҳакашӣ, вазорати нақлиёт, корхонаи дорои маҳсулоти маҳдуди валӣ, ҷамъият дорои маҳсулоти маҳдуди лоиҳаи роҳ, лоиҳаҳои сохтмон азнавсозӣ пешниҳод гардиданд, ки аз ҷониби ширкатҳои сохтмонӣ лоиҳаҳо амалӣ гардад. Дар рафти корҳои сохтмон азнавсозӣ таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт аз ҷониби васл намудани чароғакҳои роҳнамо, васли аломатҳои бехатарии роҳ, кашидани хатҳои уфуқию амудӣ барои таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт амалӣ шудаанд. имрӯз ҳангоми таҳияи лоиҳаҳои роҳсозӣ пеш аз ҳама шиддатнокии ҳаракати воситаҳои нақлиёт ба инобат гирифта мешавад. аз ин рӯ мутахассисон барои бартараф кардани ҳолатҳои ҷамъшавии шумораи зиёди мошинҳо дар кӯчаву хиёбони асосии шаҳр бунёди роҳҳои алтернативиро ҳам роҳандозӣ намуданд. яке аз чунин иншоот ин таҷдиду васеъсозии роҳи автомобилгард аз кӯчаи соҳилӣ то кӯчаи Носири Хусрав мебошад. дар доираи азнавсозии роҳу кӯпрукҳои пойтахт васеъ намудани сатҳи роҳ ва бунёди истгоҳҳои замонавӣ низ ба инобат гирифта мешавад. вусъати тоза касб кардани корҳои бунёдӣ дар шаҳри Душанбе замина фароҳам овард, ки инфраструктури зарурӣ ташкил шуда сатҳу сифат ва бехатарии ҳаракат дар роҳҳо таъмин гардад. тибқи иттилои муассисаи давлатии раёсати сохтмон азнавсозӣ ва таъмири роҳу кӯпрукҳои шаҳри Душанбе давоми солҳои 2017-2021 дар пойтахт зиёдтар аз 157 километр роҳҳои сатҳи маҳалливу ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ таъмиру азнавсозӣ шуданд. давоми солҳои 2017-2021 дар ҳудуди пойтахт аз ҷониби раёсати сохтмон азнавсозӣ ва таъмири роҳу кӯпрукҳои шаҳри Душанбе, муассисаи давлатии дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдиди роҳҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, муассисаи давлатии раёсати сохтмони асосӣ, корхонаҳои воҳиди давлатӣ, ҷамъиятҳои дорои маслиҳаташон маҳдуд, саҳмӣ кушода ва пӯшида бештар аз 157 километр роҳҳои сатҳи маҳалливу шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ таъмиру таҷдид карда шуд. 29 ноябри соли 2018 бо иштироки раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ баъди навсозӣ кӯпрукҳои роҳи оҳан ва мошингард, ки дар буриши кӯчаҳои Муродулло Шерализода ва Асадулло Ғуломов бо хиёбони Абуалӣ ибни Синои ноҳияи Синои пойтахт ҷойгир мебошанд, мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. фармоишгари лоиҳаи иншоот мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе буда, он аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатӣ пажӯҳишгоҳи лоиҳакашии иншооти нақлиётӣ ва ҷамъияти дорои маслиҳати маҳдуди Тоҷик Лоиҳа Инвест тарҳрезӣ гардидааст. дар баробари таъмиру тармими хатти роҳи оҳан ва роҳҳои мошингард дар ду тарафи он панҷараҳои мунаққаши оҳанӣ насб гардида, аломатҳои ороишии онро таҷҳизоти равшанидиҳанда зинат медиҳанд. корҳои сохтмонӣ дар қисмати поёнии пул низ бо истифода аз масолеҳи хушсифати ороишии муосир бо сифати баланд иҷро гардида, бо мақсади таъмини ҳаракати мунтазами нақлиёт дар 4 қитъаи иншоот аломатҳои зарурии ҳаракат дар роҳ насб карда шуданд. раиси шаҳри Душанбе ба корҳои иҷро гардида баҳои баланд дода, ба масъулини мақомоти дахлдори шаҳр дастур дод, ки ҳамаи иншооти шаҳри Душанбе бояд мутобиқ ба меъёрҳои шаҳрсозии муосир ва бо инобати фароҳам овардани шароити мусоиди зиндагии сокинон ва меҳмонони шаҳр амалӣ карда шаванд. дар ин муддат мо истифода аз роҳҳои болоиҳамро таҷриба карда мутмаъин ҳам шудем, ки бехатариамон ҳангоми ҳаракат дар роҳҳо таъмин гардид. ҳарчанд бунёди роҳҳои болоиҳам дар пойтахти кишвар таҷрибаи нав буд, вале мо тавонистем дар муддати кӯтоҳ 2 эстакада сохта мавриди истифодабарӣ қарор бидиҳем. аввалин роҳи автомобилгарди сесатҳа дар Тоҷикистон дар доираи амалишавии марҳилаи якуми лоиҳаи беҳтар намудани ҳолати роҳи минтақавии Душанбе Турсунзода, қитъаи роҳ аз буриши хиёбони Сино бо хиёбони Исмоили Сомонӣ то дарвозаи ғарбии шаҳри Душанбе дар муддати 2 сол бо сатҳу сифати баланд сохта, дар рӯзҳои таъҷили 27-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар лоиҳаи сохтмони эстакада 4 роҳи зеризаминӣ низ бо дарозии умумии 236 метр барои роҳгузарон бунёд шуд. татбиқи босамару босифати лоиҳаҳои коммуникатсионӣ, бунёди роҳҳои оҳану мошин, нақл ва пулҳо барои расидан ба ҳадафҳои асосии стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне баромадан аз бунбасти коммуникатсионӣ муҳиму саривақтӣ мебошад. 10 июли соли 2020 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон
муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе дуюмин чорроҳаи сесатҳаро ифтитоҳ карданд. Дар ин замина ёдрас мешавем, ки татбиқи марҳилаи дуюми лоиҳаи беҳтар намудани ҳолати роҳи минтақавии Душанбе Турсунзода сарҳади Ӯзбекистон, бунёди роҳи автомобилгарди сесатҳа аз километри 0 буриши роҳи ҳалқавии маҳаллаи Қарияи Боло то километри 4,9 дарвозаи ғарбии пойтахт моҳи марти соли 2018 шурӯъ шуд. иншооти мазкур дар се марҳила бунёд гардид. Марҳилаи якум аз километри 0 то 1,2 яъне мавзеи асосии роҳи сесатҳа, марҳилаи дуюм роҳи мошингарди дусатҳа дар буриши кӯчаи Маяковский бо хиёбони Исмоили Сомонӣ ва марҳилаи сеюм роҳи боқимонда то дарвозаи ғарбии шаҳри Душанбе. Корҳои бунёдӣ дар дуюмин эстакада бо маҳкам кардани атрофи мавзеи сохтмонӣ, кандани мунфарши роҳ, дарахтони монеа эҷодкунандаи канори роҳ, чоҳбон барои ҷо кардани зерсатунҳо, бартараф ва барқарорсозии иншооти зеризаминӣ аз қабили системаи обу корезу равшанидиҳӣ, қубурҳои оби гарм ва хатҳои алоқа оғоз гардид. Дар муддати корҳои сохтмонии дуюмин иншооти азими нақлиётӣ дар шаҳри Душанбе, ки давоми 2 солу 4 моҳ ҷараён гирифт, ҳудуди 200 нафар мутахассисони маҳаллӣ бо кор таъмин гардиданд. танҳо барои қомат афрохтани зерсутунҳои асосии пули роҳи автомобилгарди сесатҳаи Қарияи Боло 8 марҳилаи бандубаст ҷараён гирифт, ки кори саҳл ҳам набуд. иншооти ёрирасони роҳи сесатҳаи маҳаллаи Қарияи Боло иборат аст аз 4 гузаргоҳи пиёдагардии зеризаминӣ, системаи коммуникатсионӣ аз ҷумла газ, алоқа, равшанидиҳӣ, обёрӣ барои сабзкории гирду атроф, хатҳои троллейбусгард, системаи барқтаъминкунӣ ва иншооти маркази шаҳри бехатар. дар ин иншоот сохтмони қубурҳои обгузар, ҷӯйборҳои бетонӣ, кӯчонидани хатҳои коммуникатсионӣ, барқ, обёрикунанда, алоқаи ҳавоӣ ва зеризаминӣ, газтаъминкунӣ ва оби нӯшокӣ, ки пешбинӣ гардида буд, иҷро гардид. чорсӯи сесатҳа қобилияти мошингузаронии зиёд дошта, барои ҳаракати воситаҳои нақлиёти мусофирбари истифодаи умум аз ду самт хатти ҷудогонаи ҳаракат дорад. дар идомаи татбиқи лоиҳаи беҳтар намудани ҳолати роҳи минтақавии Душанбе Турсунзода сарҳади Ӯзбекистон, қитъаи роҳ аз пайкараи Сино то дарвозаи ғарбии шаҳри Душанбе дар кӯчаи Маяковский сохтмони роҳи автомобилгарди дусатҳа бо дарозии 24 ва паҳноии 62 метр ҷараён гирифт. 4 гузаргоҳи пиёдагардии зеризаминӣ дар иншооти чорсӯи сесатҳа ва 1 гузаргоҳи зеризаминӣ дар маҳаллаи Зарнисор бо фароҳам овардани шароити мусоид барои тамоми табақаҳои аҳолӣ, аз ҷумла барои ашхоси дорои имкониятҳои маҳдуди ҷисмонӣ, беморону барҷомондагон ва модару кӯдакон бунёд шуд, ки дорои лифтҳои муосир мебошад. ин бори аввал аст, ки дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе гузаргоҳи зеризаминӣ бо ба инобат гирифтани ҷойгузории лифт бунёд гардид. мувофиқи маълумоти Сарриёсати меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри Душанбе то соли 2025 10 адад ва дар доираи амалишавии нақшаи генералии шаҳри Душанбе ҳамагӣ 20 адад чунин чорроҳаҳои сесатҳа дар ҳудуди пойтахт бунёд мегардад. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо фармоиши вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмону азнавсозии роҳи автомобилгари хиёбони Нусратло Махсум аз ҳайкали Аввали ибни Сино то дарвозаи ғарбӣ пурра азнавсозӣ гардидааст, ки ҳангоми азнавсозии роҳ 2 адад сохтмони роҳи сесатҳа ва 2 адад сохтмони роҳи дусатҳа пурра таъмиру азнавсозӣ гарда, айни ҳол мавриди истифодабарӣ қарор дорад ва ҳаракати пурраи воситаҳои нақлиёт бемамоният таъмин карда шудааст. ҳангоми корҳои сохтмон азосӣ тамоми масъулиҳои сохтмоние, ки дар роҳҳои автомобилгари шаҳри Душанбе истифода бурда мешаванд, аз санҷиши озмоишгоҳҳои махсуси масъулиҳои сохтмонӣ гузаронида шуда, баъд аз гирифтани хулосаи мутахассисони озмоишгоҳҳо масъулиҳои сохтмонӣ дар роҳҳо истифода бурда мешаванд ва истифодабарии роҳҳо ва нигоҳдошти роҳҳо баъд аз анҷом расонидани корҳои сохтмону азнавсозӣ аз ҷониби раёсатҳои истифодаи роҳҳои ноҳияҳои пойтахт амалӣ карда мешавад.
аввали моҳи июли соли 2019 дар шаҳри душанбе сохтмони роҳи мошингард аз дарвозаи ғарбӣ то маҳаллаи чортути пойтахт оғоз гардид. дарозии роҳи мазкур 9.2 километр буда паҳнои он 40 метрро дар бар мегирад. ин роҳ бо маблағи бештар аз 46 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сохта шуда, тибқи лоиҳаи иншооти мазкур он аз 8 хатти ҳаракат дар ду самт ва пиёдароҳҳо иборат буда, дар масири он як кӯпрук дар болои канали Ҳисор, як гузаргоҳи роҳи оҳан ва ду адад гардишҳои нақлиётӣ бунёд мегарданд. сохтмони роҳи мазкур тарҳи муштараки Тоҷикистону Ҳиндустон маҳсуб шуда, дар доираи ҳамкориҳои судманд миёни ду кишвар аз ҳисоби маблағҳои грантии давлати Ҳиндустон бунёд мегардад. раиси шаҳр таваҷҷӯҳи масъулини дахлдори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва дигар ниҳоди марбутаро ҷиҳати саривақт ва бо сифати баланд ва мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалии роҳсозӣ анҷом додани корҳои сохтмони роҳи мазкур ҷалб намуд. дар давоми 5 сол роҳҳое ки пеш аз корҳои сохтмон аз навсозӣ ба ҳаракати воситаҳои нақлиёт ва пиёдагардон халал ворид мекард, ин буд хиёбони Ҷабор Расулов, хиёбони Борбад, хиёбони Саъди Шерозӣ, хиёбони Мавлоно Абдураҳмони Ҷомӣ, хиёбони Ҳофизи Шерозӣ, кӯчаҳои соҳилӣ, яъне сохтмони роҳи автомобилгар дар кӯчаи соҳилӣ, кӯчаҳои Садриддин Айнӣ, кӯчаи Пулодӣ, кӯчаи Карамов, тамоми ин кӯчаҳое ки номбар шудааст, ҳама ин барои баъд аз навсозӣ ба ҳаракати воситаҳои нақлиёт монеагӣ эҷод намекунад. роҳҳое ҳастанд ки ба таъмиру аз навсозӣ ниёз доранд, яъне кӯчаи Маяковский аз кӯчаи Шерализода то кӯчаи Шестапалов, кӯчаи деҳотӣ аз хиёбони Борбад то кӯчаи соҳилӣ, кӯчаи Қаҳоров аз хиёбони Саъди Шерозӣ то сарҳади ноҳияи Рӯдакӣ. чунин роҳҳое ҳастанд ки ба таъмиру аз навсозӣ ниёз доранд ва нақша дорем, ният дорем бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти шаҳри Душанбе лоиҳаҳои иншоотҳо омода гардааст ва барои сохтмон аз навсозӣ омода мебошанд. давоми солҳои 2017-2021 дар ҳудуди шаҳри Душанбе васеъ намудани пулҳои мошингузар, сатҳи роҳ, нисбатан ҳамвор кардани гардишҳо ва паҳн шудани сатҳи кӯпрукҳо мувофиқ ба нақшаи иҷро татбиқ гардид, ки имрӯз ҳаракати воситаҳои нақлиёт бидуни монеа ва мушкилӣ ба роҳ монда шудааст. тибқи рейтинги форуми ҷаҳонии иқтисодӣ, дар доираи нишондиҳандаи қобилияти рақобати байналмилалӣ, Тоҷикистон аз ҷиҳати сифати роҳҳо ва рушди инфраструктур мавқеи хубро ишғол намуда, дар ин ҷода ба ҳайси кишвари пешқадам дар минтақа арзёбӣ гардидааст.